салом додаракон, хоҳаракон, падару модарон ва ҳаманафароне ки айни замон аз тариқи экранҳояшон моро тамошо карда истоданд. Бале ин лаҳза боз меҳмони хонадони шумост. Барномаи навбатии Доно 1 бо иштироки доноякони талбатгирандагони кӯдакистони рақами 8 ноҳияи Исмоили Сомонӣ. Бинандагони азиз, бояд гуфт ки иштирокчиёни барномаи имрӯзаи мо бетоқатона оғози барномаро интизоранд. Пас биед аввал бо онҳо шинос шуда, пас аз он шарти аввали барномаро оғоз мекунем. Абубакр 7 сола аст, писараки чаққон ва хушчақчақ аст. Вай имсол ба мактаб меравад. Абубакр озодона мехонад, менависад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш расмкашӣ мебошад. бештар тасвир намудани манзараҳои кишварамонро дӯст медорад. Нурия, он низ 7 сол дорад. Нурия зеҳни тез ва нутқи бурору дуруст. Ӯ аллакай ҳама ҳарфҳоро мешиносад ва ададҳоро ҷамъу тарк карда метавонад. шуғли дӯстдоштааш гӯш кардани афсона мебошад. дар машғулиятҳо хеле фаъол аст. оиша 7 сол дорад. донишаш хеле хуб аст. шеърҳои зиёдеро аз бар кардааст ва нутқаш бурост. дар гурӯҳ духтараке фаъол мебошад. оиша имсол ба мактаб меравад ва мехоҳад дар оянда муаллима шавад. закия духтараке бо одобу ширин сухан аст. зеҳни тез ва нутқи буро дорад. дар машғулиятҳо хеле фаъол буда мехоҳад дар оянда духтури кӯдакон шавад. салом бачаҳо. Салом. дар барномаи Доно 1 хуш омадед. хуб бачаҳо, иштобе ки ба шумо маълум аст, барномаи мо аз 3 шарт иборат аст ва дар ҳар шарт ман ба шумо 4 саволи пешниҳод мекунам. саволҳо бошад аз математика, филмҳои тасвирӣ ва олами ҳайвоноту наботот тартиб дода шудааст. агар шумо омода бошед, саволи аввали шарти якуми барномаро мехонам. омода ҳастед? Бале. бо диққат бошед. саволи аввал чунин аст. дар табақча 6 дона олу буд. Аниса 1 дона ва додараш 2 дона олуро хӯрданд. модар боз 6 донаи дигар овард. дар табақча чанд дона олу боқӣ монд? кан ки ҷавоб медиҳад? марҳамат Нурия. Дар табақча 9 дона олу боқӣ монд. хуб, Нурия, шумо гуфтед ки инро аз куҷо фаҳмидед? чӣ хел фаҳмидед ки дар табақча 9 дона олу боқӣ монд? дар аввал 6 то буд ку. Аниса чанд дона олуро хӯрд? 1 то. додараш чӣ? 2 то. аз 6 3-ро гирем чанд то мемонад? 3. модараш боз 6 донаи дигар овард. 6-ро ҷамъи 3 кунем чанд мешавад? 9. яъне дар табақча чанд дона олу будааст? 9 то. офарин, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. як гурба 2 чашм дорад. агар чашмҳои 3 гурбаро ҳисоб кунем, чанд то мешавад? кан ки ҷавоб медиҳад? марҳамат оиша. чашмҳои 3 гурбаро ҳисоб кунем 6 мешавад. яъне агар як гурба 2 чашм дошта бошад, чашмҳои 3 гурбаро ҳисоб кунем 7 намешавад? не. чӣ хел 7 мешавад ку? чашмаш 2 тост. як гурба 2 чашм дорад, ҳамин хел не? бале. 2 гурба чанд чашм дорад? 4. агар чашмҳои 3 гурбаро ҷамъ кунем, яъне чанд то мешавад? 6. яъне ҷавоби дуруст чанд аст? 6. офарин оиша, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, саволи дигарро мехонам. бо диққат бошед. савол чунин аст. аз 1 то 20 ва баръакси онро ҳисоб кунед. кан ки ҳисоб мекунад? марҳамат закия. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. баръаксашро ҳисоб кунед. 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. офарин закия. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. далел ва рустам ба мағоза рафтанд.
далер 6 дона дафтар харид. рустам бошад 2 дона зиёдтар. рустам чанд дона дафтар харид? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Абубакр. рустам 8 дафтар харид. далер чанд дафтар харида буд? 8. далер чанд дафтар харида буд? 6. рустам бошад 2 та зиёдтар, яъне агар 2 та зиёдтар шавад чанд мешавад? 8. яъне далер зиёдтар харида будааст ё рустам? рустам аз дарел зиёдтар харида буд. офарин, Абубакр, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. бинандагони азиз, дар ҳамин ҷо шарти аввали барнома низ ба анҷом расад. биёд хоҳе ба дастовардаи иштирокчиёнро дар шарти аввали барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти дуюми барнома. чӣ тавре пай бурдед, шарти аввали барнома хеле ҷолиб буд ва ягон иштирокчӣ ғолибиятро аз даст додан намехост. ҳар яке мехост аввалин шуда даст бардорад ва соҳиби хол гардад. дар натиҷа дар шарти аввали барнома ҳама иштирокчиён як холиро соҳиб шуданд. моро дар пеш 2 шарти дигар интизор аст. биёед якҷо тамошо мекунем. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи аввал чунин аст. дар афсонаи шалғам деҳқон барои чӣ шалғамро канда натавонист? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Закия. шалғам хеле калон буда. барои ҳамин деҳқон шалғамро канда натавонист. баъд ба ёрӣ киро даъват мекунад? барои ёрӣ биби якро даъват мекунам. онҳо ҳарду канда метавонанд? не. баъд бо киро даъват мекунад? бобо. баъд навераро файр мекунанд, намешавад. баъд аз набера саг ба гурбаро файрод мекунанд. баъд аз гурба муш меояд. баъд онҳо шалғамро мекананд. офарин, Закия, ҷавоби шумо комилан дуруст аст. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. қаҳрамонҳои афсонаи бузаки ҷингилапурро номбар кунед. Кани ки номбар мекунад? марҳамат, Нурия. бузаки ҷингилапо алулак, булулак, хиштаки сани танӯғак, мехчапарак, тоқчапарак, болошинак, такшинак ва гург. хуб, Нурия, шумо гуфтед ки дар ҳамин афсонаи бузаки ҷингилапо гург чӣ хел бузучаҳоро фиреб кард? гуфта ки ман очаи шумо даға боз кунед, ман дар пистонам шир овардам. баъд бузучаҳо бовар карданд? не. баъд боз гург чӣ кор кард? боз чӣ ҳилаи навро пеш гирифт? баъд гург рафта пояшро янги бузчаҳо кардам. баъд бузучаҳо ба ӯ бовар карданд? бале. баъд гург бо бузучаҳо чӣ кор кард? ҳамашро хурд. офарин, маълум мешавад ки шумо ин афсонаро медонед, ҳамин хел не? бале. хуб, мегузарем ба саволи дигар. бо диққат бошед. савол чунин аст: ки барои мо шеър қироат мекунад? биёед аз Абубакр оғоз мекунем. марҳамат, Абубакр. зан шарқи хонадон ҳам модари меҳрубон ба дунё овардад рӯдакии сухандон. офарин, Абубакр. марҳамат, Нурия. бағачаи ман ҷингиламу аст, бо он ҳамеша ғӯзанаку аст. офарин, Нурия. марҳамат, Ойша. модарҷони ман, дилу ҷони ман, туро ядона гуфтам, чарои хона гуфтам. офарин, Ойша. марҳамат, Закия. эмомалӣ раҳмон сарвари тоҷикистон қадам занад ба ҳар ҷо, олам шавад гулистон. офарин, Закия. бинандагони азиз, тавре ки шумо пай бурдед, ба ин савол ҳар чор иштирокчии мо ҷавоби дуруст доданд. пас ба ҳар яки онҳо як холӣ дода мешавад ва дар ҳамин ҷо шарти дуюми барнома низ ба анҷом мерасад. биёд хоҳои ба дастовардаи иштирокчиёнро дар шарти дуюми барнома ҳисоб карда мегузарем ба шарти сеюми барнома. саволҳои шарти дуюми барнома доир ба афсона ва филмҳои тасвирӣ тартиб дода шуда буданд. дар ин шарт Абубакр, Нурия ва Закия 2 холӣ, Оиша бошад 1 холро ба даст овард. бо мо бимонед ва натиҷаи шарти сеюмро якҷо тамошо мекунем. хуб бачаҳо, бо диққат бошед. саволи аввали шарти сеюми барномаро мехонам. савол чунин аст: паррандае ки дар соҳили кӯлҳо ва дарёҳо зиндагонӣ мекунад ва хеле овози баланд дорад, чӣ ном дорад? Кани ки ҷавоб медиҳад? марҳамат, Абубакр. ин парранда чайка мебошад. вай дар соҳили дарё зиндагӣ мекунад ва овози хеле баланд дорад.
خب ابوبکر شما گفتید که یگان بار چایکا رو از نزدیک دیدید؟ بله. در کجا دیدید؟ در مشغولیت بودم. بعد چایکا به شما معقول شد؟ بله. به نظر شما باید آواز بلند دارد؟ بله. آفرین ابوبکر، جواب شما کاملا درست است. خب میگذاریم به سوال دیگر. حشراتی که با آدم در جمع‌آوری عسل یاری میرساند این کدام حشرات است؟ کنی که جواب میدهد؟ مرحمت نوریا. این حشرات زنبور می باشد. وی به آدم‌ها جمع کردن عسل یاری میرساند. خب نوریا شما گفتید که شما عسل را دوست می‌دارید؟ بله. یگان بار دیدید که زنبور عسل رو جمع‌آوری کند؟ بله. از کجا آنها جمع‌آوری میکنند؟ از گلها. از گلها؟ از برگ‌های گلها؟ نه، از شهر گلها. آفرین نوریا، جواب شما کاملا درست است. خب میگذاریم به سوال دیگر. با دقت باشید، سوال چنین است. سبزواتی که 100 خبر جمع دارد کدام است؟ مرحمت زکیه. این سبزوات کرم می باشد. 100 قمر جمع دارد. خب زکیه، شما گفتید که کرم چی رنگ دارد؟ رنگ کرم سبز است. شما کرم رو دوست می‌دارید؟ بله. در خوراک هم خودش رو دوست می‌دارید؟ بله. کرم به سلامتی ما فایده دارد. همه کودکان وی را استعمال کنند. آفرین زکیه، جواب شما کاملا درست است. خب میگذاریم به سوال دیگر. خب با دقت باشید، سوال چنین است. در استرالیا زندگانی میکند و جهیدن را دوست می‌دارد. این کدام حیوان است؟ مرحمت نوریا. این حیوان کینگرو می باشد. وی بچه اش را گرفته می گردد. شما یگان بار رسم کنگورو دیدید؟ بله. در کجا؟ در صورت. چیش به شما نشان داد؟ معلمه. آفرین نوریا، جواب شما کاملا درست است. بینندگان عزیز، در همین جا شرط سومی برنامه نیز به انجام رسد. بیاید خواهی به دستاورد اشتراکشون را در جمع حساب کرده غالب را معین میکنیم. در شرط سومی برنامه سرک اشتراکچی پیشدستی را از دست دادن نمیخواست، چون این شرط آخرین برنامه است. کوشش مینمودند خاله‌های بیشتر را به دست آورند و در نتیجه ابوبکر و زکیه یک خاله، نوریا باشد 2 خال را به دست آورد. همین طریق بعد از به انجام رسیدن 3 شرطی برنامه، عایشه 2 خال، ابوبکر و زکیه 4 خاله و نوریا باشد 5 خال را صاحب شد. از این بر می آید که غالب برنامه امروزه ایمان نوریا می باشد. نوریا، غالبیت مبارک. بله بینندگان عزیز، چطور که شما پای بردید غالب برنامه امروزه ما نوریا گشتن. پس بیاید به خاطر نوریا یک قرصک میزنیم. رحمت. شما با همسالانتون یگان گفتنی دارید؟ بله. مرحمت. من به همسالان